ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоъотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Қурбонзода. 3 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба рафти омодагиҳо ба таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон машварати корӣ доир намуданд. Машварати корӣ бо иштироки аъзои кумитаи тадорукот доир ба истиқболи сазовор аз солгарди 35-уми истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. доир ба рафти иҷрои барномаи омодагиҳо гузориши аъзои кумитаи тадорукот аз ҷумла роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор шунида шуд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд ки тамоми чорабиниҳои ҷашнӣ дар пойтахт, марказҳои вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои кишвар бо омодагии ҳамаҷониба ва мазмуну мундариҷаи баланд баргузор карда шаванд. таъкид гардид ки таҷлили сазовор ва пуршукӯҳи ҷашни истиқлоли давлатии Тоҷикистон метавонад ба эҳёи хотираи таърихӣ, таҳкиму тақвияти худшиносиву худогоҳии мардум, ба хусус ҷавонону наврасон ва баландбардоштани ҳисси ифтихору сарафрозӣ аз таърихи бостонӣ, фарҳанги пурғановат ва тамаддуни бузурги ориёӣ мусоидати фаъол намояд. тавре иттилоъ доданд, дастуру таъкидҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва рӯҳияи баланди омодагӣ ба ин ҷашни бузурги миллӣ ҳамчунин ба раванди бунёдкорию созандагӣ дар тамоми қаламрави кишвар такони ҷиддӣ додааст, зеро дории омодагӣ ба он беш аз 30 000 иншооти ҷашнӣ сохта ба истифода дода шуда садҳо ҳазор ҷойҳои нави корӣ низ муҳайё мегардад. 3 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо рафти сохтмон ва омодасозии иншооти муҳими фарҳанги театри миллӣ шинос шуданд. 3 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо рафти сохтмон ва омодасозии иншооти муҳими фарҳангӣ театри миллӣ шинос шуданд. зимни боздид роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ва мутахассисони масъул ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки то имрӯз корҳои асосии сохтмонӣ анҷом ёфта, ороишу омодасозии даруни бино ва бастубанди техникаву таҷҳизот дар толорҳои театр идома дорад. зикр гардид ки дар бунёду таҷҳизонидани бинои театри миллӣ ки яке аз иншооти асосии ҷашнӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон ба шумор меравад, аз беҳтарин маводи сохтмону ороиш ва техникаю таҷҳизот истифода мешавад. аснои боздид президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарону мутахассисони масъул ва устоҳои гулдасти тоҷик барои бо сифати баланд ва дар муҳлатҳои муайяншуда ба анҷом расондани корҳо дастуру тавсияҳо доданд. тавре таъкид гардид, театри миллӣ ки аз ҷузъҳои муҳимтарини ансамбли биноҳои маъмурию фарҳангии маркази шаҳри Душанбе ба мисли қасри миллат, осорхонаи миллӣ, китобхонаи миллӣ, боғҳои нишон ва парчами давлатӣ ва майдони дӯстӣ бо пайкараи шоҳ Исмоили Сомонӣ мебошад, бо пурра омода гаштанаш ба пойтахти кишвари азизамон ҳусну таровати тоза зам менамояд. дар баробари ин театри миллӣ макони баргузории беҳтарин чорабиниҳои сиёсиву иҷтимоӣ, фарҳангию маърифатӣ ва муаррификунандаи шоистаи таъриху фарҳанги пурғановати тоҷикон хоҳад буд. наврӯз яке аз ҷашнҳои кӯҳан бунёди суннатии миллати тоҷик буда таърихи беш аз 6000 сола дорад. бо шарофати саъю талошҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва кишварҳои ҳавзаи Наврӯз ин ҷашни аҷдодӣ дар арсаи байналмилалӣ ҷойгоҳи арзанда пайдо намуда ҳамчун мероси гаронбаҳои фарҳанги башарият эътироф шуд. бо талошу ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯз мақоми ҷаҳонӣ касб намуда дар сатҳи байналмилалӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд.
арҷгузорӣ ба иду ҷашнҳое ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо талошу заҳматҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мардуми сарбаланди тоҷик ба даст омадааст, таҷлили бошукӯҳи он барои ҳар шахси ватандӯсту худогоҳ зарур мебошад. ҳамасола ҷашни қадимаву бостонии миллати тоҷик Наврӯз дар кишвар шукӯҳи тозаро касб менамояд. ба хотири сазовор таҷлил намудани Наврӯзи байналмилалӣ, саҳни филиали маркази барқу гармидиҳӣ рақами 2 ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик идона ороста шуда кормандон бо як ҳисси баланд ва ифтихор аз давлати ободу соҳибистиқлол ба базмгоҳи Наврӯзӣ омаданд. аз ҷониби масъулону кормандони марказ дар гӯшаҳои алоҳида ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои миллӣ ва намунаи дастовардҳои марказ ба намоиш гузошта шуд. пешниҳоди таомҳои миллӣ, намунаи сару либоси қадима ва бозёфтҳои таърихӣ рамзӣ буда имконият фароҳам меорад ки ҷавондухтарон аз намунаи анъанаҳои халқӣ бештар ошноӣ пайдо намуда, дар оянда барои эҳё ва ҳифзи мероси пурғановати ниёгон талош варзанд. ҳамзамон дар идома байни кормандони филиали маркази барқу гармидиҳӣ рақами 2 ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик аз рӯи яке аз суннатҳои наврӯзӣ мусобиқаи бандкашӣ баргузор ва ҷамъбаст гардид ва ғолибон бо мукофоти пулӣ қадрдонӣ шуданд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, масъулони ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик ва меҳмонон аз намоишгоҳ ки аз ҷониби кормандони филиали маркази барқу гармидиҳӣ рақами 2 дар сатҳи баланд ташкил гардида буд, дида намуданд. таъкид гардид ки дар замони ҷаҳонишавӣ ҳифзи арзишҳои милливу мардумӣ ва риояи анъанаву суннатҳои хоси ҷашнҳои миллӣ аз ҳар як сокини кишвар масъулияти баландро тақозо менамояд. дар идома ҳозирин бо қаноатмандӣ ва сарфарозии зиёд аз саҳми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар эҳё гардидани ҷашни Наврӯз ва байналмилалӣ шудани он ёдовар шуданд. барномаи фарҳангии идона бо иштироки ҳунармандон ва ҳаваскорони санъат рангину хотирмон баргузор шуд. сурудҳои дилнишин, рақсу таронаҳои миллӣ ва саҳнаҳои ҷолиби театрӣ фазои идонаро боз ҳам гарму ҷӯшон намуданд. бо ҳамин таҷлили бошукӯҳи Наврӯз дар филиали маркази барқу гармидиҳӣ рақами 2 ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик бори дигар собит сохт ки ин ҷашни аҷдодӣ на танҳо рамзи эҳёи табиат, балки омили муҳими таҳкими ваҳдат, дӯстӣ ва ҳамдилии мардум маҳсуб меёбад. ин ҳама таҷаллии зебоиву хӯрамӣ ва нишоту шодмонии сокинони ноҳияи Балҷувон ба истиқболи Наврӯзи фархундапай аст. ба ин муносибат ҳамоно тантанаҳои ҷашнӣ миёни мардум бо хушиву ифтихор аз фазои рӯҳбахши Тоҷикистони соҳибистиқлол ҷараён дорад. сокинони деҳаи некмардони ҷамоати деҳоти сафобахши ноҳия бо оростани чунин чорабинии ҷашнӣ эҳсоси хурсандиву болидахотирии хешро нисори ҳамдигар намуда, бо гӯстурдани хони пурфайзи идона ва ташкили намоишҳои ҷолибу муаррифии оину суннатҳои бостонӣ бори дигар фарҳанги ҳунармандиву тамаддуни пурғановати миллати тоҷикро инъикос намуданд. сокинон дар фазои накҳатбори баҳорӣ бо дастовардҳои арзанда тадбирҳои идонаи наврӯзиро баргузор намуда, ин ҷашни сирф миллиро бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҳамовозии қишрҳои гуногун ва риояи унсурҳои хос истиқбол карданд. баромадкунандагон доир ба нуфузу шӯҳрати оламгир пайдо кардани Наврӯзи ҷаҳонафрӯз ҳамчун ҷашни бостониву кӯҳанбунёди миллати тоҷик ёдовар шуда, хушҳоливу фараҳмандии ҳамагон ва иттиҳодиву муаррифӣ шудани анъанаҳои бостонии халқи тоҷикро аз файзу нусрати ин ҷашни хуҷастапай маънидод намуданд. дар намоишгоҳи пешниҳодшудаи ҷашнӣ намунаи ҳунарҳои қадимаи мардумӣ аз қабили чӯбтарошӣ, намадрезӣ ва дигар оини ҳунармандӣ ба мушоҳида мерасид. маҳсули ҳунарҳои дастии бонувон низ дар гӯшаи аз намоишгоҳ ҳамчун бозгӯкунандаи ҳунару истеъдоди бонувон ва эҳёву идомаи оини неки бостонии халқи тоҷик муаррифӣ гардид. шеъру таронахонии наврасону ҷавонон, ташкили мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ, бозиҳои миллӣ ва иҷрои дигар амалу русуми наврӯзӣ чун василаи хурсандиву шодиафзои мардум ва ҳифзи анъанаҳои бостонӣ дар сатҳи баланди идона баргузор шуд. ҳамзамон сокинони деҳаи заркамари ҷамоати деҳоти Балҷувони ноҳия бо омодагиҳои ҳамаҷониба, дастовардҳои арзанда ва оростани тадбири идона Наврӯзи байналмилалиро дар фазои дӯстона ҷашн гирифтанд. наврӯз бо ҳама хусусиятҳояш барои тамоми
тамоми қишри ҷомеа ҷашни писандидаву ба дил наздик ва гиромӣ аст, зеро бо қудуми пурфайзаш рӯидану сабзиданҳо ва шукуфоиву эҳёшавӣ оғоз меёбад. Кинаҳо дур шуда сардӣ ба гармӣ, ғамҳо ба шодӣ табдил меёбанд. омодасозии таомҳои миллии баҳорӣ ва ташкили бозиҳои гуногун ва мусобиқаҳои варзишӣ чун рукни хосаи Наврӯз бо меҳру самимият дар сатҳи баланд иҷро ва пешниҳод гардид. сокинон бо ифтихор ва риояи анъанаҳои мардумӣ эҳсоси болидарӯҳии хешро баён доштанд. баргузор намудани чунин гуна чорабиниҳои сатҳи баланд бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз ва дигар ҷашнҳо шаҳодати оромию осоиштагии кишвар ва дастгирию ғамхориҳои ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурӣ бахсус пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Имсол ки мо миллати сарбаланди тоҷик ҷашни байналмилалии Наврӯзро дар арафаи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон истиқбол намуда истодаем. кӯшиш менамоем ки ҷиҳати дар сатҳи баланд баргузор намудани ҷашни байналмилалии Наврӯз 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми арзандаи худро бигузорем. дар идома иштирокдорон аснои суханронӣ вобаста ба таърихи ин ҷашни кӯҳанбунёд ва анъанаҳои миллии наврӯзӣ бо ифтихор андешаронӣ карданд. таъкид гардид ки миллати соҳибтамаддуни тоҷик дорои фарҳанги бою қадима мебошад. мардуми тоҷик давоми асрҳо расму оинҳои миллии худро ҳангоми оростани ҷашну чорабиниҳои идона бо фарорасии баҳору наврӯз ҳамчун рамзи хушбахтиву хурсандӣ ва покию накӯкорӣ ва таҷассумкунандаи дигар хислатҳои шоистаи инсонӣ иҷро мекарданду то имрӯз онҳоро идома дода истодаанд. дар қисмати ниҳоӣ чорабинӣ базми идонаи фарҳангӣ барпо шуд ки аз ҷониби иштирокдорон шеъру сурудхонӣ бо тараннуми баҳору наврӯз пешниҳод гардид. бо ташаббуси намояндагии доимии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди шӯъбаи Созмони Милали Муттаҳид ва дигар созмонҳои байналмилалӣ дар Женева дар толори Созмони умумиҷаҳонии моликияти зеҳнӣ ҷашни байналмилалии Наврӯз бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил гардид. дар маҳфили идона намояндагони созмонҳои байналмилалӣ ва ҳайати дипломатии муқими Женева инчунин дигар меҳмонони маҳаллӣ ва ҳамватанони бурунмарзӣ иштирок карданд. сафири фавқулоддаи мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар конфедератсияи Швейтсария, намояндаи доимии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди шӯъбаи Созмони Милали Муттаҳид ва дигар созмонҳои байналмилалӣ дар Женева таъкид дошт ки ҷашни бостонии Наврӯз ки айёми бедоршавии табиат, таҷассумгари некӣ, зебоӣ, покизагӣ ва густариши ободонию бунёдкорӣ аст, маҳз дар даврони истиқлолияти давлатӣ зери роҳбарии хиратмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дубора эҳё ва ҷаҳонӣ шуд. ҳамзамон ташаббусҳои беназири роҳбари давлат роҷеъ ба эъмори маҷмаъаи кохи Наврӯз, Наврӯзгоҳ ва маркази байналмилалии Наврӯз ҳамчун намунаҳои беҳтарини сиёсати созандаи фарҳангии Тоҷикистон номбар шуданд. намояндаи доимии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди шӯъбаи Созмони Милали Муттаҳид ва дигар созмонҳои байналмилалӣ дар Женева иброз дошт ки ин ҷашни бостонӣ мардумонро ба доштани рӯҳияи нек, ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамбастагӣ ҳидоят менамояд. ӯ ҳамзамон ба зарурати ҳифз ва муаррифии шоистаи фарҳанг ва суннатҳои миллӣ, инчунин масъулияти ҳар ҳамватан дар арҷгузорӣ ба забон ва арзишҳои фарҳангӣ ишора намуда, дар ин замина нақши ташаббусҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар таҳкими ҷойгоҳи байналмилалии Наврӯз махсус таъкид намуд. дар идома барномаи фарҳангӣ бо иҷрои таронаҳои миллӣ ва муосир чорабиниро ғанӣ гардонид. дар доираи чорабинӣ намоиши либосҳои миллӣ ва муосири тарохони тоҷик баргузор гардид ки таваҷҷӯҳи зиёди ҳозиринро ҷалб намуд. дар чорабинӣ барои ташвиқу тарғиби фарҳангу тамаддуни бои тоҷикон хӯроку шириниҳои наврӯзӣ ва хони ҳафсину ҳафшин ороста шуда намунаҳои либосҳои миллӣ аз қабили сӯзаниву гулдузӣ, ҳунарҳои қадимии мардумӣ ба намоиш гузошта шуданд. гурӯҳи санъаткорони хушсалиқаи ватанӣ барномаи рангини фарҳангиро пешкаши тамошобинон намуданд. даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз тадбирҳои муҳими таҳкими иқтидори мудофиавии давлат ва тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ ба шумор меравад. хизмат дар сафи артиши миллӣ барои ҳар як ҷавон на танҳо иҷрои қарзи шаҳрвандӣ, балки мактаби воқеии мардонагӣ, масъулият ва садоқат ба ватан маҳсуб меёбад. аз рафти чорабиниҳо ба муносибати даъвати баҳории ҷавонон ба сафи артиши миллӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҳамкорони мо гузориш омода карданд.
дар шаҳри конибодон ба муносибати гусели гурӯҳи аввалини навасткарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид ки дар раванди он роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ҷамоатҳои шаҳраку деҳот комиссарияти ҳарбӣ собиқадорони меҳнат ва волидайни даъватшавандагон ширкат доштанд. нахуст ҷавонони бо нангу номус бо дарки амиқи рисолати шаҳрвандӣ ва меҳру муҳаббати гарму самимии ҷавонон нисбат ба ватан модар ба хиёбони марказии шаҳр баромада бо баргузории роҳпаймоӣ азми хешро ба хизмати ватан ва иҷрои уҳдадории фарзандиашон дар назди давлату миллат изҳор доштанд. дар ҷараёни ҳамоиш бо баробари ба навасткарон таманно намудани сиҳатмандиву сарбаландӣ ва муваффақияту бурдбориҳо дар адои қарзи шаҳрвандӣ таъкид ба амал оварда шуд ки артиши миллӣ яке аз рукнҳои муҳимтарини давлатдорӣ ва сипари боэътимоди истиқлолияти давлатӣ маҳсуб мешавад. дар қисмати охири маросими гусел аҳли фарҳанги шаҳр бо барномаи консертии саршори васфу ситоиши ватан ба даъватшавандагон роҳи сафед шуҷоату далерӣ ва хизмати содиқона таманно намуданд. барои иҷрои рисолати пуршараф ва қарзи шаҳрвандӣ дар рӯзи аввали даъват ҷавонписарони худогоҳу хештаншинос ва ватандӯсти ноҳияи ҷаббор расулов бо амри дилу виҷдон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил шуданд. зеро қувваҳои мусаллаҳ муҳимтарин мактаби обу тоби ҳаёт ва шуҷоату мардонагӣ ба ҳисоб рафта ҷавонони худогоҳу хештаншинос ва далеру шуҷои ноҳия муҳофизат кардани марзу буми ватанро қарзи шаҳрвандии худ медонанд. тантанаи намояндагони касбу кори гуногуни ҷомеа ки дар маркази ноҳия ба ҳам омаданд ба хотири гусели шоистаи ҷавонони худогоҳу хештаншинос ва ватандӯст ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷаббор расулов, намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот, фаъолон ва падару модарон иброз доштанд ки ҷавонон бо адои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат муҳимтарин мактаби обу тоби ҳаётро паси сар мекунанд. маҳз дар сафи артиши миллии ҷавонписарон дарси шуҷоату мардонагӣ ва муҳофизат кардани хоки поки ватанро меомӯзанд. таъкид гардид ки артиши миллӣ дар давоми бештар аз 3 даҳсола бо дастгирӣ ва пуштибониҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба нерӯи тавоно ва пуриқтидор табдил ёфт. ҷавонони даъватшуда таъкид намуданд ки хизмат ба ватан барои онҳо қарзи муқаддаси шаҳрвандӣ, рисолати мардонагӣ ва далели садоқати онҳо ба арзишҳои миллӣ мебошад. дар ноҳияи ҷаббор расулов, деҳоти деҳмой ва гулхона аз аввалинҳо шуда дар рӯзи якум нақшаи давлати баҳориро пурра иҷро намуданд. дар қисми фарҳангии маросими гусели навдаъватшудагон ба хизмати ҳарбӣ барномаи рангини консертӣ ки фарогири суруду таронаҳои ватандӯстона буд, манзури иштирокчиён гардид. рӯҳияи болида, омодагии ҷавонмардони шуҷоъ баҳри ҳифзи марзу буми ватан иштирокдорони ин чорабинии бошукӯҳро мутмаин сохт ки ҷавонони тоҷик дар роҳи таъмини амнияти миллату давлат ҳамеша омодаанд. дар ноҳияи спитамин ба муносибати рӯзи даъватшаванда ва гусели ҷавонони синни даъватӣ ба хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳии мамлакат, роҳпаймои аҳли ҷомеа, ҷавонон, волидайн аз хиёбони марказии ноҳия сурат гирифт. мафҳуму маънии раҳпаймоӣ ифтихор аз нияти неки фарзандон, ҷиҳати саҳм гузоштан дар ҳимояи марзу буми кишвар, иҷрои рисолати фарзандӣ дар назди ватан буд. сипас дар хиёбони нишон ва парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи спитамин ҳамоиш доир шуд ки дар он намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия, аҳли ҷомеа, падару модарон ширкат намуданд. таъкид гардид ки дар ноҳияи спитамин бо тақвияти дарсҳои омодагии дифои ҳарбӣ, машғулиятҳои ватанпарвар, иштироки хонандагони синфҳои болоии муассисаҳои таълимӣ дар рӯзҳои дарҳои кушод дар қисмҳои ҳарбӣ ва мусобиқаҳои ҳарбӣ варзишӣ баҳри дар замири насли наврас бедор намудани ҳисси баланди меҳандӯстӣ, корҳои тарғиботию ташвиқотӣ ба роҳ монда шуда, имрӯз волидайн ва ҷавонон дарк менамоянд ки ҳар фарди ҷомеа ҷиҳати ҳимоя ва рушди соҳаҳои мамлакат, хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат вазифаи хешро бояд иҷро намояд. афзудани шумораи даъватшавандагон аз ҳисоби ҷавонони бо нангу номуси ноҳия ифодагари он аст ки насли ҷавон аз ғамхориву дастгириҳои сарвари давлат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон илҳом гирифта бо амри дилу виҷдон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон мепайванданд. дар ноҳияи спитамин дар рӯзи аввали гусели ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ аз 6 ҷамоати шаҳраку деҳот наваскарон иштирок доштанд.
ва ҷамоати деҳоти истиқлол ва тағояк шумораи ҷавонон зиёд буда пешсафи маъракаи даъвати баҳории ҷавонон дар миқёси ноҳия маҳсуб меёбад. дар ҳамоиш собиқадорон ҷавонон афсарони қисмҳои низомӣ ва волидайни навазкарон таъкид доштанд ки насли ҷавон дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хизмат ва муҳимтарин мактаби обу тоби ҳаётро паси сар мекунад ва имрӯз ҷавонони шуҷоу далери ватан бо дарки мафҳумҳои соҳибистиқлолӣ озодӣ ватан модар ва ҳифзи ҳар зарра хоки поки муқаддаси ватан назди худ мақсад гузоштанд ки қарзи шаҳрвандии худро бо сарбаландӣ иҷро намоянд ки ифтихори ҳамагон аст. бо таманниёти нек ва барномаи фарҳангӣ ҷавонон аз ноҳияи спитамин ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат гусел карда шуданд. мо шуморо дар нашрҳои баъдӣ бо хабарҳои тоза шинос мекунем. саломат бошед.